ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар каничкаи маршруткаи 5 ҷойгир ҳастем, наздикии Жилмассив. Аз ин тараф худи Жилмассив мешавад ва аз ин тараф худи хонаи Мурзаамон ҷойгир аст. Тақрибан 800 метр аз мана ҳамин каничка. Аз ин тараф мо омадем ва дар мана ҳамин кӯча хонаи Мурзаамон ҷойгир аст. Каратегинский мебошад, сеюм кӯчаш. даруни бино таъмир хуб дорад дӯстони азиз. ҳозир камтар пас нишон медиҳем ва хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо масоҳати 88 метри квадратӣ. об ва барқ доимӣ мебошад ва дӯстони азиз, ҳамаи мана ҳамин аз замини ҳавлӣ мебошад. яъне дар умум замини ҳавлӣ 6 сотиқ аст. ҳамаи мана ҳамин замини ҳавлӣ аст ва дар ин ҷо раҳ ҳавлӣ дута роҳ дорад дӯстони азиз. ҳам аз ин тараф ҳам мешавад рафтан, яъне омадан ба ҳавлӣ, аз ин тараф ҳам мешавад ба ҳавлӣ омадан. навор мона ҳатман та охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. чихеле ки мебинед тирезаҳо 5 ҷара доранд, яъне решетка, ва инҷо бошад кришаи хона, яъне боми хона. ин тараф ҳам ҳамаш аз замини ҳавлӣ ҳаст ва чихеле ки мебинед бочка 1 тоннагаи об мебошад. замини ҳавлӣ 6 сотиқ мебошад ва 3 дар хона дорад. акнун медароем ба даруни бино. таъмири хуб дорад. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар ин ҷо бошад дута дари дигар аст, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхона. чихеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, Каратегинский, сеюм кӯчаш. аз канечкаи маршруткаи 5 то хонаи ҳамагӣ тақрибан 800 метр мебошад. он қадар дур нест. ва инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом ва дар ин ҷо бошад ошхона, яъне кухни. ва ин ҷо ошхона. ҳавлӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ҳозир бошад фишори обро нишон медиҳем. нархи ҳавлӣ бошад 330 000 сомонӣ, 30 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар зангзара пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона таъмир дорад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне мехарен, медурӯину зиндагӣ мекунем. ҳамагӣ 800 метр аз канечкаи маршруткаҳо мебошад. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ҷойгир аст, Каратегинский, сеюм кӯчаш. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.